ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали Идеяти Ҷи. Мавзӯи имрӯзаи мо мард чиро аз ҳамсари худ мехоҳад ва чӣ гуна муносибатро аз ӯ мунтазир аст мебошад. аз рӯи назари равоншиносони муосир роли муҳимро дар муносибати заношӯӣ ман аз Қуръон ва аҳодиси паёнбар дертар барои шумо мисол меорам. аввалин чизе ки мард аз ҳамсараш интизор аст, ин иззату эҳтиромаш мебошад. даромади гап аз Қуръону аҳодис метавонам бароятон мисол биёрам. худованди таборак ва таоло мефармояд: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. ки мардҳо дар болои ҳамсаронашон ҳамчун қаввам ҳисобида мешавад. қаввам касест ки аз дигарон ғамхорӣ мекунад, касе ки ҷавобгару масъул аст. масъул чӣ маънӣ дорад? масъул касе ки масъулияти ҳаёти онҳоро бар дӯш дорад. як ҳадиси маъруф аст ки рӯзе Муоз ибни Ҷаббол аз Сирия баргашту бар масҷиди паёнбари Худо дуруд бар ӯ даромада худро дар зери пойҳои паёнбари Худо дуруд бар ӯ партофт ва саҷда кард. паёнбари Худо дуруд бар ӯ гуфт: эй Муоз, ту чӣ кор кардӣ? Кӣ ба ту гуфт ки бар ман саҷда кунӣ? барои чӣ ту ин корро кардӣ? Муоз ибни Ҷаббол гуфт: ман дар Сирия будам ва дидам ки мардуми он ҷо ба рӯҳониён ва пешвоёни худ саҷда мекарданд ва ман фикр кардам ки шумо нисбат ба онҳо арзандаи саҷда ҳастед ва ин корро кардам. паёнбари Худо дуруд бар ӯ медонед бар вай чӣ гуфт? дар ҳақиқат Аллоҳ бар инсон ҳаром гардонидааст саҷда кардани инсонро. ин ҳадисро имом Бухорӣ, Муслим ва Абу Довуди Тирмизӣ ривоят кардааст. дар ҳақиқат Аллоҳ бар инсон ҳаром гардонидааст саҷда кардани инсонро. агар бар онҳо ин иҷоза мешуд, агар дар он ҷо ягон истисное мавҷуд мебуд, аммо чунин нест. лекин агар мебуд, ман мегуфтам ки зан дар назди шавҳари худ саҷда кунад. аз барои чӣ? аз ҳурмати шавҳар ва ҷавобгарие ки дар назди шавҳар дорад. аз ана ҳамин ҳисоб. ба саволи ин ки ин чӣ гуна саҷда аст, чунин ҷавоб гуфтан мумкин аст ки саҷдаи эҳтиром аст. ин чӣ маъно дорад? маънояш он аст ки зан ба ҳамсараш эҳтиромашро нишон медиҳад. дар ҷавоб шавҳар чӣ бояд кунад? дар ҷавоб шавҳар бояд муҳаббат, ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳеро бар зан тақдим созад ки вай мунтазираш аст. саволе бармиён меояд ки эҳтироми шавҳар барои зан чӣ арзиш дорад ва эҳтиром кардани мард аз сӯи зан барои мард чӣ аҳамият дорад. чанд нуқтаи махсусро бароятон хоҳам гуфт. ба дониш ва ақидаи шавҳар эҳтиром гузоред. вақте ки шавҳари шумо ягон қароре қабул намояд, ӯро ба иштибоҳ наандозед, шубҳа ҳам накунед. ӯро водор насозед ки худро нодон ва аз дасташ коре намеомадагӣ ҳис кунад. оддӣ карда гӯем, бо вай ҳамчун кӯдак муносибат накунед. як ҳодисаи оддӣ. шавҳар дар сари рул нишастааст ва ҳамсараш дар бараш дар роҳ ба шавҳар мегӯяд: ин роҳи хато аст,
бояд ба дигараш мерафтем. ту бояд дар гардиш мегаштӣ, бояд ақиб гардӣ. баъдан чӣ мешавад? шавҳар асабонӣ мешавад. ман худам роҳро медонам, хавотир нашав, гардиш дар пеш аст, мегӯяд шавҳар. ин чӣ маъно дорад? зан ба шавҳари худ шубҳа кард. вақте ки шавҳар чунин суханҳоро мешунавад, чӣ мешавад? ҳолати рӯҳонии ӯ чӣ гуна мешавад дар чунин ҳолатҳо? ӯ ба баҳс мехезад. ту худатро чӣ медонӣ ва дигару дигарҳо? ва агар ӯ хато карду гуфтаи ту ҳақ баромад, акнун ин ба нуқтаи дуввум моро меорад. тасаввур кунед, ки гардиши гуфтаи шумо дуруст буд ва шавҳари шумо хато кард. бигзор шавҳари шумо хато кунад ва хатоҳояш барояш дарс шавад. барои он ки вай худаш хатогӣ кунад, дигар хатояшро бар касе бор карда наметавонад. ва агар шумо хато кунед, оқибаташ ба ҳама маълум аст. гузоред ки шавҳаратон ба хатогиҳо роҳ диҳад ва бигзор ба хатогиҳои худ дарси ислоҳ гирад. ба вай ҳамчун модараш нашавед. мард намехоҳад ҳамсараш ба вай таъкид кунад. инро танҳо модараш ба ӯ карда метавонад, чунки модар бартарии зиёд дорад. агар вай дар он гардиш нагашту ба хатогиҳо роҳ дод, дигар дар умраш ин хаторо такрор намекунад. ва агар шумо хомӯширо ихтиёр кардед, ба ӯ халал нарасонидед, вай ҳатман дарси худро мегирад. севум, ба қобилияти шавҳаратон эътимод намоед. вақте ягон нақшаро иҷро кардан хоҳад, киноя назанед, ки кораш нодуруст аст. барои мисол, крани хона, ки об аз он мечакад. шавҳар мехоҳад, ки онро таъмир кунад ва дар даст бо асбобҳои сантехникӣ меояд. шумо бошед, ҳа, оё аз дастат таъмири кран меояд? савол медиҳед. шумо медонед бо ин коратон чӣ мекунед? ин мисли он аст, ки шумо бо корд бар пушти вай мезанед. шавҳар фикр мекунад, агар ту ба ман бовар надорӣ, ки ҳатто як кранро таъмир карда наметавонам, набошад ба фикри ту ман аз уҳдаи кадом кор мебароям? чизе ки шумо мекунед, ман ошкоро мегӯям. инҷо ман инро аз нигоҳи мардон мегӯям. мардҳо, ман узр мепурсам, ки сирри мардонро фош мекунам. аммо ин ба хотири мустаҳкам кардани муносибати оилаҳост. ин каме шуморо ҳайрон мекунад, занҳо. аммо мардҳо хело ҳам ғурури баланд доранд. пас агар шумо коре кардед, ки ғурури мардро зери по кардед, шумо номуси вайро паст мезанед. пас ҳеҷ гоҳ бо ғурури мард нарасед. ман боз як чизи дигарро ба маълумоти шумо мерасонам, занҳои гиромӣ. агар мардҳо кореро кунанд, аз 10 маротиба 9 тоаш ба якдигар монанд аст. ин дуруст аст, ки агар мардҳо хато кунанд, ин хаторо такрор ба такрор мекунанд, то он даме, ки хатояшонро ислоҳ накунанд. худованд моро чунин офаридааст, чӣ кор кунем? мард худро ҳамчун сипари хонадон медонад. лекин шумо ба ӯ шубҳа кунеду гӯед, ки оё ту маро аз крани мечакидагӣ муҳофизат карда метавонӣ? шумо бо ин ҷумла ба вай гуфтед, ки ман ба ту бовар надорам. ман ҳис мекунам, ки ту на он қадар қудрат дорӣ, ки маро муҳофизат кунӣ ва аз уҳдаи кори хона бароӣ. ин пастзаниро мефаҳмонад. ҳеҷ гоҳ ин корро накунед, занҳои гиромӣ. гузоред, ки шавҳар корашро кунад. мумкин ӯ сантехники хуб набошад, аммо бо ғурураш нарасед. вақте ки ин корро кардед, дар дили шавҳар нисбати худатон сиёҳӣ ҷой мекунед. вай он тавре, ки шумо мехоҳед, дигар дӯстатон намедорад. гузоред, ки вай ҳис кунад, ки аз шумо муҳофизат ва ғамхорӣ мекунад. ҳамеша дар ӯ паноҳ ҷӯед ва зери қаноташ оромиро ҳис кунед. албатта азизам, ту инро таъмир карда метавонӣ. ин хелгӯӣ убин, ки ҳолат чӣ гуна тағйир меёбад ва ба хости Аллоҳ дар ҳақиқат таъмирро хуб ба анҷом мерасонад. ва баъзан вақт мешавад, ки шуморо қаҳр фаро мегирад. ман намегӯям, ки акнун шумо ҳамеша ором истеду ба ҳеҷ хатогӣ аҳамият надиҳед. вақте ки шумо қаҳролуд мегардед, дар вақти сухан гуфтан бо лаҳни гуфторатон аҳамият диҳед. бисёртар мардон аз норозӣ будани занҳо шикоят мекунанд
ва мардҳо фикр мекунанд, ки ин норозигии онҳо аз ноҳурматӣ нисбат ба онҳост. мардҳо мегӯянд, ҳамсаронамон ҳамеша бо мо ҳама чизро борҳо такрор ва такрор мегӯянд. барои мисол, боз ҳамон кранро меорӣ. азизам, кран вайрон шудааст. 1 ҳафта шуд, таъмир намекунӣ? 2 ҳафта шуд, кай таъмир мекунӣ? ин ҳама ба чӣ оварда мерасонад? ин кран ба дили мард мезанад ва оқибати ин кор ба хубӣ намеанҷомад. баръакс, ҳаминро бо лаҳни хуш ва вай бигӯед, чӣ мешавад? мумкин сабаби таъмир накардани кран он бошад, ки ин мард кори заруртар нисбат ба ин дораду вақт барои таъмир не. мумкин кораш аз таъмири кран заруртар бошад, ё ин ки дигар мушкилотҳои заруртар дорад. шумо ки дар хона ҳастед, мумкин шумо чунин проблемаҳо надошта бошед. барои ҳамин ба гуфтаҳоятон аҳамият диҳед. азизам, дар ёддорӣ, ман ҳафтаи гузашта ба шумо гуфта будам, ки крани хона вайрон шудааст. медонам, ки корҳоятон зиёд аст, аммо вақт ёфтед онро таъмир кунед. сирри ҳамаи чиз дар тарзи гуфтор ва лаҳни ширин аст. ҳеҷ гоҳ дар вақти ҷанҷолҳои хонаводагӣ калимаи ту гунаҳгорӣ ё ту сабабгориро истифода накунед. баръакс, ман гуноҳ кардам ё ин ки ман сабабгорамро истифода баред. боз як мисоли дигар. шавҳаратон шаб дер омаду, аммо ба шумо занг назад. вай аз кор дер омаду, ту бошӣ ба вай қаҳр мекунӣ. ту як бор ҳам ба ман занг назадӣ, бояд маро хабардор мекардӣ, ки дер меоӣ. бо ин коратон медонед чӣ мешавад? аз барои вай хавотир шудед акнун, ҳа? ҳамин тавр. чунин корро танҳо падару модар ба фарзандонашон мекунад. албатта ки пеш аз омадан мард бояд ба ҳамсараш занг мезад. аммо барои зан кори кардааш муҳаббатро дар оила зиёд намекунад. ман ба шумо ибораеро нишон медиҳам, ки валлоҳӣ ҳар вақте ки шавҳаратон аз кор омадан дер кард, ҳатман ба шумо занг хоҳад зад. ин чунин аст. азизам, занг назадеду дери баъд омадед ва маро хавотир кардед. дигар дер наоед, ман барои шумо хавотир мешавам. агар чунин кунед, бовар кунед, шавҳаратон ба моҳтоб парвоз кунад ҳам барои шумо шуда баргашта меояд. ҳамаи чиз сари он меравад, ки ту бо суханонат ӯро рӯҳбаланд мекунӣ. ҳамеша ҳамсари ҳақиқӣ бошед ва гӯед, ки барои ту хавотир мешавам. дар ҳолатҳои ҷанҷолии оилавӣ ту ин хел кардӣ, вай хел кардӣ нагӯед, занҳои гиромӣ. ба ҷои инҳо метавонед гӯед, ки маро аз ин суханонат ранҷондӣ. боз ҳамаи гуноҳҳоро бар дӯши худ бигиред. вақте ки мегӯед маро ранҷондӣ, шавҳар дарҳол ба фикр меравад, ки бале, ман дар ҳақиқат дағалӣ кардам. набояд чунин мекардам. ӯ худро гунаҳгор ҳис мекунад. шумо занҳо ҳамеша инро мехоҳед, ки мардҳо дар вақти дағалӣ кардан худро гунаҳгор ҳис кунанд. агар шумо хостори чунин муносибатҳо бошед, худро ҳамчун зани ҳақиқӣ нишон диҳед ва бинед, ки шавҳаратон чӣ гуна марди ҳақиқӣ мегардад. нуқтаи чаҳорум. ҳеҷ гоҳ ва дар ягон ҳолат бо нангу номус ва қобилияти шавҳаратон дар назди дигарон ҳаслу шӯхӣ накунед. ҳеҷ вақт ин корро накунед. натиҷаи ин ҳамеша зарар асту бас. шавҳар ҳеҷ гоҳ намехоҳад масхараи занаш бошад. занҳои муҳтарам, ба як саволи ман ҷавоб гӯед. шумо қабул доред, ки шавҳаратон шуморо дар назди дигарон масхара намояд? ё ба шумо писанд меояд чунин рафтори шавҳаратон нисбати шумо, агар шавҳаратон дар бораи фарбеҳии шумо ба дигарон шикоят кунад? чӣ гуна худро ҳис мекунед? ҳамин тавр ғурури мардонагӣ бошад, хеле ҳам нозуктар аст. баръакс, дар байни дигарон аз ӯ таъриф намоед. дар назди падару модараш ва хешу табораш аз корҳои хуби ӯ бигӯед. ҳатто дар рӯ ба рӯяш дар назди бегонаҳо таъриф кунед. худо шоҳид аст, ки шумо низ чунин ҷавобро нисбати худ мебинед. боқӣ худованд дар зиндагии шумо оромию осудагӣ ва баракотро ато фармояд.
আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।